Ассалому алейкум ба ҳамаи подписчикҳо. Ака Абдулло раҳмат ки подписаться мекунед, лайк мемонед, комментарий менависед ва мо бовар карда билет мехарем. ҳозир мо аэропорти Домодедово қарор дорем ва мехостем нархҳои билеташмонда бирасонем. Москва Душанбе аз 7800 то 13800, Москва Кулоб аз 7000 то 12300, Москва Хуҷанд аз 13000 то 14500, Москва Душанбе аз 21300 то 26500, Куляб Москва 21200 то 23000 аст, Хуҷанд Москва 23700 то 25000 аст. ва ман ака Абдулло да маълумот метия ака Абдулло. Ассалому алейкум ба ҳар як нафаре ки ҳамаи видеои моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависе. Комментариҳое ки скриншот кардагим авайрамон то ҷои метонистагимон маълумот чун тем чихел ки дар ӯ видеомон гуфта будем ки савол дошта бошен дар комментария нависен, иншаалло ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. Надонемам ай одамои мефаҳмидаги мепарсем ва шумо да маълумот метиҳем. Аввалан як бародар навистае ки билет ай ки ҷо гирем. Дар ҳар як видеом бисёр вақт видео да худаш намонам, бисёр вақт комментарияда номером ҳастай, занг мезане, электронӣ мегирем. Мисол дар телефоншон мепартоем, ай иҷа мераванд ё ки ай Точикистон меян, вақти регистратсия паспортшон а билетшон ай телефон ё ки паспортшон нишон метиҳанд, мегзаранд мераванд. Одамое ки мегӯянд бумажный вид бигирем, метавонен ай аэропорт худаш бигирем. Баъд аэропорти Внуково дастай касаи 5, касаи 22, баъдан по аэропорти Шереметово дастай авиакассаҳои шиносмон иншаалло мегирем. Баъдан ака пули патента дода натонистам, ай кор сир кардан 4 моҳ пеш телефон кредит гирифтам, пул надорум спорум, хона рафта метонам, ай сабаби телефон кредит гирифтан намегардонанд ва ай сабаби ки документ надорем, мисол аэропорт Домодедово ҳастай бародаро ки мегиранд, медуранд, чун провожат мекунанд. Аз Жуковский проверка надора, Внуково иншаалло ҳастай бародар ки медурад то стойка регистратсия мебара барои одамои бе документ. Салом Абдулло Сӯзе акаҷон, ман занам ҳомиладор 8 моҳай. Рафта метонам ё ки не? Бале, бахшиш. То 7 моҳара мумкин ай 7 моҳа як рӯз гузара уже иҷозат нестай. Ягон компания иҷозат наметиҳад ки парвоз кунад. Салом алейкум. Чӣ ба ай Точикистон қимат ай билет навистагиян? Ай Точикистон ҳам арзон буд. Видеои пештараро тамошо кунен. Мисол то 17-18 ҳазора мегирифтем. Ай кадом тарафе ки одам бисёр рава, билет қимат мешавад. Агар ай ҳамин Москварам ки одам бисёр рава, билет қимат шидан мегирад. Салом, патент дорум, срокаш то октябр хонара он биём мешава. Бале, бо далши кор кунам навистагиай. Бале мешава. Шумо патент дошта бошед, тамом нашида боша, 3 моҳа ё ки 5 моҳа чекша меспори, мере бе ташвиш бо мегардем мие, ҳам патент хати кор карда метонем. Салом, акама регистратсия дорум, лекин патент надорум. Агар раун депорт мекунанд, дар бисёр видеомам гуфтагим, бо як бор дига мегум ки ай сабаби бедокументи бисёриҳора депорт намекунанд. Агар дар аэропорт биқапана штраф кунанд, бале мумкин е ки депорт кунанд, барое ки депортация одамоиро мекунанд ки штраф дета зиёд доранд, ай рӯи штраф депортация мекунанд. Абдулло ҷавобте, салом, патент регистратсия надорум, билет харам аэропорт проблема намешавад. Не, иншаалло ай сабаби бедокументи хутонам медонем ки бисёр нафарҳои ҳастанд ки бе документам мераванд, бо меоянд, главне накапанд, штраф накунанд. Салому алейкум. Ман мигратсион кунак гум кардагим рафта мешава? Бале мешава. Вақти таможниро гузаштанда мегӯем гум кардагим мезана, ҳамаш меброяд бе ташвиш. ва дигар саволҳоро видеои ояндада иншаалло ҷавоб мегардонем. хай бо ягон чӣ мешавад дар ватсапам мепурсем, иншаалло ҷавоб мегардонем. боши ҳаматон ҳурмат, раҳмат.